Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Модарони азиз, ана апаҳо, хоҳарони азиз, сразу сари масъала мебиёем. Илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам, чи блогер ҳастӣ, чи тиктокер ҳастӣ, чи инстаграм ҳастӣ, илтимос бародарои азиз, чӣ дар коре барои дипрас мотор ёки дита чӣ мехезем хабари дурӯғ гранисон маҳкам шудан, самойлотон намепаранд, чӣ дар корем гапҳои дурӯғам мақсад мегӯем, чӣ дар кор паникада мардума меғалтонем. Ягон ҷо маҳкам нест бародарои азиз. Просто аз сабаби камтарак нотинҷияй мақсад камтар нархҳоро хезондагиянд. Аз тоиш то ки аэропорт мақсад Тоҷикистон чӣ мегӯям? Инами бари ма доз ина мебирояд, инами самойлото, инами фақат инами рейс. S7 мегӯян, ҳамин просто Тоҷикистонда администрировать кард, рафтан шуд. Тамом контракт, шартномаи чизе дошт, буд чӣ кор кард ки проблемаи худшона мақсад қатъ кард ки Тоҷикистон намепарад дига. Не то ки Тоҷикистон чанд давлати ҳами мақсад дошт, администрировать кард. Тамом дига ҳама мақсад Сомон Air, Риют Air, Уральские авиалинии ҳамаш паридестанд бародарои азиз. Дар паника сразу ғалат нашавед. Блогерро бо мегӯям ки барои 2 сум шида накунед тари кори ҳаромтона. Илтимос хоҳиш мекунам ҳар яктан хоҳиш ин видеоро поделиться кунед. Ҳамада ки бифаҳмад ки ягон граница, ягон ҷо маҳкам нест. Просто аэропорти S7, компания S7 маҳкам кардаги чанд точка намеравад дига. Тамом мақсад контракт чизе дошт маҳкам шид. Ҳаматон хоҳиш мекунам кадомида билет дар кораи мақсад конкретни билет хари илтимос ҳамон шахсиятҳо мақсад нами дута номера мебирояд, як номер дар экран мебирояд, номерои ман ҳастай. Як бор ки занг задем набардоштам, значит мақсад оформит кардастам ёки ҳамин корҳо қатъи банд ҳастанд. Хубиш будро бинависед ки салому алайкум бародар, ма дар билет мақсад ай Москва, Тоҷикистон фалон число дар корай. Ҳамин хел бинависед ҷош ответ метиҳем ки ҳамин рӯза мехелем, рӯза намехелем, ёки фалон рӯзаш арзоне, не рӯз шумо мо сразу пешниҳод мекунем ки фалон рӯз арзоне, фалон рӯз не хеле сенои, не рӯзо махфутон бошад, не рӯзо арзонтарака. Барои ҳамин бародарои азиз, илтимос намуда номер дорам, ҳардуш WhatsApp доранд, ҳардуш мақсад чиянд. Ай любой тарафи ҷое ки бошен набошен, электронни билетҳо 100% ҷавоб мегӯям. Медонам ки ин видеоро ай канали хидмам тамошо мекунед ва ай канали акаи Бобоҷон 88 тамошо мекунед. Медонам. Илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам бародаро, апаву хоҳарони азиз, дайтари панико чӣ наша, ягон ҷо маҳкам нест, ҳама 100%. Просто аз сабабе ки билетҳо қимат шиданд, аз сабаби ин мақсад худо медонед ки байни Россия ва Украина мақсад камтар нофаҳмигиай. Барои ҳамин хоҳиш ҳамчун бародар кадоме ки метавонӣ поделиться ҳамин видеоро ҳамада роӣ кунӣ ки то бифаҳманд, бидонанд ки ягон гап нестай. Просто аз сабаби камтар билетҳо қимат шидагай. Тамом ягон ҷо маҳкам нест, ҳама ҷо ҳуяй, ҳама ҷо рафта омадистай. Баъд бисёр саволи асосӣ ҳамин ки граница гиҷо бирем. Бародарои азиз, лучи чем Турсия, чем Армения, чем дига ҷо илтимос хоҳиш мекунем, лучи ватан бирем, арзонтара. Ҳозир граница Турсия дига ҷо то 100 чанд ҳазор, 80,000 барои ҳамин бародарои азиз камтар тоқат кунем, ёки хубиш Тоҷикистон меравем, масалан як рӯз ду рӯз местем, мегардим, мешавад 100% мешавад. Билет туда обратно мегирем, групп ба групп барои 60,000 мешавад. Групп ба групп туда обратнаш. Барои ҳамин бародарои азиз мақсад эҳтиёт бошед, ин видеоро паҳн кунед. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед, то бародаро бибинанд, бифаҳманд хабара ки ягон чӣ нестай, ҳама 100%. Номеро дар поён занг мезанем ё дар WhatsApp менависем. Инстаграмам боша, инстаграмда Jonik TV мебирояд, англиси хати Jonik TV ки мебирояд. Бародарои азиз, худованд ҳар яктан нигоҳбон бошад. Дар ки ҷой ҳастен нестен, худтона эҳтиёт кунед. Ин ғарибӣ мақсад ҷои чӣ нестай. Дар ки ҷой ҳаст нестен, худтона эҳтиёт кунед. ҳамеша мо дар хизмат ҳастем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Модарон, апаву хоҳарон, акаву додарони азиз. Ассалому алайкум.